пайдо меёвад, бародаро мо як хабар мерасонам ва мо бо шумо мерасонам. ва боварӣ дорем ки шумоам ба дигарон мерасонед. ёе ки лайки худро дар ин хабарҳо дариғ намедоред ва фикри ақидаи худро нисбати ин наворҳои мо дар комментария менависем. моам хеле хурсанд мешавем ки бародаро шумо дастгирӣ мекунед канали мо. шерони нар, агар шумо дастгирӣ кунед, албатта мо ҳар вақта бар ин кӯшиш мекунем ки барои шумо чунин хабарҳоро бисёртар ва хубтар намоем. дӯстони азиз, дар бораи бачо ако дама як бор мегӯям дара пӯш. ва алайкум ассалом. бародарони азиз, ба ҳамаи шумо ман расонданӣ ҳастам ки раҳмат барои лайкотон, барои дастгирӣ, барои иштирок намудантон дар эфир. дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо ман расонданӣ ҳастам ки як хабари хуб, касе ки ва алайкум ассалом, кадоме ки закси русӣ дора, без проблема, бе ягон монеа шумо метавонед бахшиши зиёд метавонед аз любой авиакассияи Тоҷикистон билет гирен, аз любой этаж билет гирен, бе ягон монеа ба шаҳрҳои Россия биёен. Кадоме ки ЗАГС дора, основаниятон ЗАГС мешава. касе ЗАГС дора, кадоме 5 сола дора, без проблема, аз Тоҷикистон любой касе ки гражданин Тоҷикистона бе ташвиш омадан гирем. ҳамин нав омадам, як бародар қатибоф хӯрдам, аз кор омадам, хостам ки шумоам хабардор кунам. Не ки чута лайкотона надестам бародаро. бародаро хостам ки ҳамин сухани хуба ба хабари хуша барои шумо расонам. касе ки аз Тоҷикистон, касе ки Тоҷикистон рафтагӣ ба паспорти русӣ, ЗАГСи русӣ ба 5 сола свободна метавонем биёем. ва як нафари дигар боз ҳамин бародар бо як хабари дигар расон ки агар основани духтур боша, то что шумо лечение омесем Москва, бе ташвиш, бе ягон проблема, бе ягон монеа омадан мегирем иншоалло. фақат ки қуввастон соответствие кунад, аз кадом поликлиникае ки мегирен аз Тоҷикистон ва ё аэропорт занг мезананд, як бор тасдиқ мекунанд, аниқ мекунанд ки бародаро алайкум вассалом. парвиз иншоалло насиб, моҳи дига ман худам Тоҷикистон рафтаистам, иншоалло насиб. дӯстони азиз, дастгирии шумо дар кор мешавад, лайкои шумо дар корае ки мо Тоҷикистон равем ва аз Россия ба Тоҷикистон рафтана полни навор мегирем, то автобусу, маршрутку, таксию Қирғизистона ҳамаша диққати нархи наворшон наворбардорӣ мекунем. барои ин гапҳои хабарро шумо шунидан, дидан, шумо бояд дар канал подписатсия кунед ва лайк, комментария, фикри ақидаи худтон бояд нависед. мо мерем сиёмка мекунем, меоем, баъд бисёр одамо мегӯянд ки бародар ту ина иҷара сиёмка накардӣ, бародар ту ина иҷа рафтӣ иҷара сиёмка накардӣ, бародар ту ина иҷа меҳмонӣ наомадӣ. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дима димов, кадоме ки медона, хайр бидона ҳеҷ гап не, бо як бори дигар такрор кардем, ягон каса накушта. агар кадоме та ҳамин хабари мо сахт расида боша, бахшиш да. номеромон ака да ҳама наворҳо ҳаста, номерҳо ҳастанд, метавонем ки мақсад кунем, занг занем. бародарони азиз, ҳама каса хуш омаден. ман хеле хурсанд ҳастам ки имрӯз бо мо ҳастен. аз ҳисоби Саша, аз ҳисоби лайкотон кам будан, арӯсо гирехтанд. ва алайкум ассалом, алайкум ассалом. соз шукронаи худо, ҳама каса хуб ҳастен бародаро. хуршед хуш омадед. алишер достон хуш омадед. гап надорам ака, саломат бошед, худо нигаҳбонтон боша. кадоме успед кард занг гирифт, кадоме успед накард, арӯсом интизорам. дӯстони азиз, имрӯз хабар дар бораи аз Тоҷикистон омадан аст. кадоме ки ЗАГСи русӣ дора, бе ташвиш меояд. кадоме ки дар шаҳрҳои Россия. ака мара ҷавоб наметӣ. беҳрӯзён чӣ ҷавобтон? салом ака. алайкум ака. апай ма гражданин дора, метавонам мара визароӣ кунам? иша не ки аниқша хабар надорам. насчет семейни положение намедонам. хайр мумкин бутона основани апад мешава, пеши апам рафтаиста мегӣ. салом алейкум бародаро ва апаҳо, дар омада дар канали мо обуна шавед. ман ҳам мешавамтон.
дӯсти ҳақиқӣ. Акаи Тоҷикистон чӣ хел биёем? Кадоми ЗАГС дора, 5 сола дора, метона. 3 сола доштагиҳо вообще-то ягон асос надора. 3 сола как я пропискае тамом. Салом ҳоҷӣ, ҳамаи РВП айбайн гирифтан ё не? Мегӯянд, ки гирифтан РВП, фақат вид на жительство. Гирифтанаш аниқ нест, ки бисёр одамо сразу 5 сола гирифтаистанд. 3 сола ягон гап хабар надорам аниқша. Ака илтимос, гап зан Алишерҷон. Ака аз Тоҷикистон чӣ хел биёем? Салом ҳоҷӣ, ҳамаи РВП айбайн гирифтанд. Салом Хаём Душанбе. ҳоҷӣ як реклама кун. Илҳом теҷе вақт Абдураин обуна шавед бародаро. Ҳамеша агар фарзандат боша, российский гражданин боша. Намешавад агар фарзандат боша. Не, фарзанд асос намешавад ба фикрам. Фарзанд асос намешавад. Фақат ЗАГС қати модараш ЗАГС дошта бошӣ, ЗАГСи дурустӣ боша ё 5 сола дошта бошӣ. Касе 5 сола дошта боша бед нашиш. Апа ма гражданин мара метона виза рӯй кунад. Ман намедонам бародарҷон Беҳрӯзҷон хита ҷавоб дистам. Нашуд и фақат вай ФМС мера мепурсӣ. Намеша агар фарзандат боша российский, не намеша. Ма занамда виза рӯй кунам, метона бия. Ба занат паспорти русӣ дошта боша метона ё 5 сола. Салом ака. Ака як савол ма чӣ хел ба Русия равм ака? Пешакӣ раҳмат. Саломат бош Муҳаммад. ё 5 сола дошта бошӣ ё ЗАГС дошта бошӣ, бе ташвиш омада метонӣ. Салом брат, чӣ гап боша берад? Ҳеҷ ҳама тенҷа. Илҳом теҷе вақт 48 шидам. Бале, метонад тоҷикирам дошташа. Намедонам рости гап зана фарзанди худам ака дар Тоҷикистонай надорам документ. Документ надорам, ман наметонам виза рӯй кунам. Шахсан ман маем натонистам, ки маъмура бояд биёрам. Ва худчун иншолло меояд. Салом ҳоҷӣ, кадоме ки ЗАГС дошта боша, аввал РВП мегирад, баъд вид. Салом ҳоҷӣ, кадоме ки ЗАГС дошта боша, аввал РВП мегирад, баъд вид. Ина бародарам саволтонда ҷавоб дод. Билет чанд пул? Билета 4000 чанд гирифтагиам. Баъдаи эфир иншолло як навор мегузорем. Ҳамон бародар чӣ хел ки омадаи Тоҷикистон айгиҷо билет гирифта, ҳамаша нақл кард, гуфт иншолло мемонам. ҳоҷӣ мо дар ҳамаи Екатеринбург насиб боша, ай шаҳри Каменский Уральский пеши шумо мебиёем. Насиб барои як маслиҳати рӯзи душанбе. Майли бародарҷон, ба ҷони дил. Фақат баъди соатҳои 8-9 биёем, ки дар корум як 10 минут вақт надорам қаттон мисол ягон маслиҳат кунам. Баъди соатҳои 9 биёем мешавад 8-9 бегah. Метавонӣ овардашу ҳоҷӣ? Не, бародарҷон, овардашу. Агар бирам мисол қадди кӯдако ЗАГС, мисол ЗАГСи вай ман паспортам русияй, вай ЗАГСи русӣ дора. Вай метавонад ки ба он справкаи ман мисол ҳамин хати ЗАГСа ман копия мекунам, роӣ мекунам, через ҳамин ЗАГС метавонам омада бе ташвиша. Агар ту мисол гражданин бошӣ, қати занат ЗАГС дошта бошӣ. Шахсан ман надорам ЗАГС, наметавонам кӯдакоро оварда. Салом брат, шумо дар як савол. Марҳамат. Кадоме фарзанди гражданин дошта боша, гражданство метавонад супорида. Мегӯяд Тоҷикистон метавонам омада. Мақсад бачаш гражданин, худаш гражданин нест ва ЗАГС надора. Метавонад Тоҷикистон ба иҷа омада. Брат, чӣ хел кунем 3 сола гирем? Кадоме фарзанди гражданин дошта боша, гражданствода метавонад супорида. Ҳар рӯз зангирӣ ҳам қайту меша. Ҳар рӯз зангирӣ ҳам кайту туй мешава. Ҳар раз зангирӣ кайту меша. Кай ки ту занг гирифтӣ ҳамчун туй меша. Ака не ба ЗАГС меша, не ба 5 сола. Ҳамаш понтай. Ма кадом нашид. Саша, чизе ки худат кардӣ нашид. Ҳози мо ҳамхе бародара дидем ки омада. Видеош кардем, навораш ҳаста. Мемонам тамошо кунем. Мешида ё намешава? ҳам бародар на мо боша, ай пеши худаш чӣ мора дурӯғ мегӯяд? Илтимос бародаро обуна шавед. Канали мадам Илҳом теҷе вахш. Метавонишон оварда беташвиш. Ту паспорт доштошӣ. Оле биёримаш, баъд хабарат мекунам. Метавонӣ канаша. Ака як савол. Ман метавонам ака ба Русия равам барои личени гирӣ мешава? Муҳаммадҷон 100% мешава. Ҳамин рӯз гуфт, ҳамин бародар гуфт ки як кас омад. Бародаро 83 касен. Ҳамин як дистона боло бардорен, лайка зер кунед, тамом. Силкара парто биёя ман мегирам.
брат, ман дар Россия оператсия кардам. Ҳозир дар теҷаи танҳо ҳамун балинса вистия метонам рафта. Ҳамин савол. Бале, бале. Агар аз ҳамин Россия туда як қағоз роӣ кунад, ки ту бо лечение такроран ё барои ҳама оператсия следовал, мисол ташхис омадаиста, бе ташвиш омада метавонӣ иншоалло. Салом ҳоҷӣ, билет ҳаста то охири моҳ те 15 феврал да мода неста. Не. Салом, ҳеҷ тобистон мерам, автобус ҳаст. Худо хоҳад шава хабар мекунем. Ҳоҷӣ 3 сола қатъи омада мешавад. 3 сола тамоман рол бозӣ намекард. Копияи паспорти бачаш қатъи копияи свидетелша мегира, меоя нишон мета, аэропортда меоя. Кадоми гражданство мисол фарзандаш боша, метониста копияи паспорт, копияи пропискаша. Ака салом алейкум, биги лайка. Раҳмат барои лайкотон. Бародаро лайк ба фикрам плаки неста. Навора падилитса кунем, ки ягон бародар бо хабардор шава. Худованд аз шумо розӣ боша. Салом брат, дикси ҳастам. Ош Исфара Надеждни. Салом брат, такси ҳастам. Ош Исфара Надеждни. Артём Борис, номерои телефонта навис. Ман вид дорам, официально кор мекунам, без основания гражданства гирифта метонам. Ин ака ФМС мера мепурсид. Нашуд документ. Ман вид дорам, официально кор мекунам, без основания. Ох, ту чӣ хеле основания дори, без основания намешавад. Ту официально кор мекунӣ, 6 моҳа чита нишон медиҳӣ, иншоалло метавонӣ гирифта гражданство. Салом бародар, метавонам занам оварда ба Россия. Ана мишна, ман худам ҳайронам, ки чӣ хеле ту занта меорӣ. Оли ман наовардам. Ба вид Россия рафта мешава, ба РВП рафта намешава. Вид қатъи 3 сола қатъи намешава, 3 сола қатъи намешава, 5 сола қатъи мешава Россия омада. Ака ман 3 сола кадаим ягон кас ҳаста, ман супорам. Рости гап нашуди тариқи ман вообще хабар надорам. Как 3 сола чанд сумма, как илтимос ҷавоб дед. Нашуд ҳеҷ ҷавоб дода наметавонам, барои ки ман 3 сола кадагӣ нестам пулқатӣ. Акаҷони ман, номерои партоен як канал илтимос ака, партоен ака, илтимос ака. Акаҷони ман, номерои партоен, дар он видео ҳастай, дар омада тамошо кунед, меоянаш. Дар описания канал ҳастай. Намеша значит аниқш гӯҳоҷӣ, азамат саволта пурра бинавис, ҷавоб диҳам. Барои дар хотири ман намемонад боло нависандагӣ. Салом алейкум брат сози, ман гражданство теҷе писардор шудам. Писарам метискаш русӣ. Ман метавонам гражданӣ супорам. Бале, аз ҳисоби кӯдакат гуфтам, кон бародар. Гражданство супорида метавонӣ. Салом алейкум бобои ҳоҷӣ созен, хубен, роҳо ҳаҷ кай шуда мешавад. Иншоалло ба наздикӣ худо хоҳад мешавад. Барое ки аллакай границо полни ҳуишидага, фақат ҳами приглашение жда дорем. Салом алейкум ҳоҷӣ, WhatsApp да ҷавоб метӣ. WhatsApp ман кор намекунад бародаро. WhatsApp кор намекунад. Вазъияти телефона нишонтон битим, хай хандара мемрем. Биёлучи. Кор намекунад WhatsApp ман. Ҳоҷӣ шумо кай билет мешавад? Мода билет намешавад, барои худам Тоҷикистон рафтаистам. Салом алейкум ака, ягонта арӯс пайдо нашида? Не, арӯсоро бурдам. Ҳоҷӣ лайка ба калам задам. Ку чанд кас ба калам зад? Як ҳой бига. Раҳмати Аллоҳ ба ака, гастик мезанен ё работа. Гостик мезанан ё работа. Инаша хабардор нестам, бародарҷон. Салом созен. Вид дор гражданство супорида наметона бе основания. Ҳамун основания ки 6 моҳ кор мекунад наметона супорида. 6 моҳ кор мекунад. Ба основания мисол кор основания шида наметона 6 моҳи ҷои кориш. Вид дор гражданство супорида наметона бе основания. Бародаро саволотон атен, ҳамиҷа як бародар ҳастай ки ҳами чизо ҳами сараш полни гузаштаги, ҳами чизоро полни кардаги. ҳами саволотон атен, ман мехонам, ҳамун бародар ҷавоб метиҳад. Ака чихел равам ака, мо тоқа паспорти загран дорум ака. Пешакӣ раҳмат. Заграни чӣ дорӣ бародарҷон? Ака ҳоҷӣ салом, ягон занаки шукн неста, рус боша аз 25 не, русо аз 25 то 35 сола шу намекунад. Аз 40 болош фақат шу мекунад. Чӣ ба намехоне? Кай ҳоҷиҷон хондестам ку қиёмиддин. 3 сола 45 000 брат. Ин аз Сакс Мансур мегӯяд 3 сола 45 000. номерот ҳам нанависти баъд. Гражданство боша ба занаша ЗАГС дошта боша метавонад занаша ба пеша рава. Гражданӣ
боша бо занаш ЗАГС дошта боша. Конечно, братҷон, гражданин боша, занат ЗАГС дошта боша, без проблема. Копиёта роҳе ки худаш мехеза мия. Бе шумоам омада метавонад. Салом алейкум. Кадом роҳи осонаш гражданства кардан? Ҷавоб тен ҳоҷӣ бародар. ҳозир ба он бародара мегӯм, ҷавоб метавад. Бародарҷон ҷавоб те. Салом алейкум. Кадом роҳи осонша барои гражданства кардан? Ҷавоб тен. Чӣ хел ҳамин одамо гражданства кунанд? боз бародарҷон ҷавобша менависа иншоалло. Салом, ай Тоҷикистон мешавад ба Беларусия бе мигратсионка? Иша хабар надорам. Ака ман ҳичи надорам. Баъди граница чӣ кор кунам? Ҳичи дар ҳаққи дуо мекунем, иншоалло ҳамаш хуб мешавад. Салом ҳоҷӣ, як созин хубест, шукронаи худо. Бародарҷон ҳичи надорӣ, баъд як чӣ шавад, баъд аниқ мешавад. Пешакӣ ҳичи гуфта наметавонем тон. Бой ҳоҷӣ чӣ ба аймора намехонӣ? Сикс Мансур хондестам ку баъзе чизоро ҳамин ютуб маҳкам мекунад, намебирояд. Ман ягон каса пропуска накисам. Номерота занг занам, не охе. Занг назан ки эфир мемирад. Ака ба либоси кори подписаться кардам. Зинда бош Толибҷон Одинаев, худо нигаҳбон бошад. Частни мезананд. Салом, сози хуби ҳоҷӣ соз, раҳмат. Салом алейкум брат, ман РВП дорам. Ҳозир дар Россия. Ман метавонам ба Тоҷикистон равам ва гашта омада метавонам ё не? РВП қат намешавад, вид қати фақат мешавад. кор основания нест. Бахшиш. Бародаро, касе ки кор мекунад официально, основания надорад. Основания ё кӯдакат мешавад, ё ки ЗАГС қати ягон занад. Ассалому алейкум. ЗАГС дорум мешавад Екатеринбург? Бале, ЗАГС дошта бошед 100% мешавад. ҳоҷӣ, ман ЗАГС дорум, аммо ITJ ба Россия бе ташвиш омадан метавонӣ. ҳамин рӯз мегӯм як бародар омад, ман ҳамин навора ба ҳамн хотир кардастам ки баъди ҳамин навор ман видеоро мепартом, шумо бубинед. ҳам бародар чӣ хел омада, ҳамаша расказоват мекунад. Бобои ҳоҷӣ, масъалаи зангирӣ чӣ шуд? Зангирам Краснодар зани мусулмон бошад. Касе зангира номероша бинависа. Номероша дар ин прямои эфир бинависа. ҳамон духтаре ки шавҳар карданиянд дар эфири мо номеротона мегиранд, зангтон мезананд. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. ҳоҷӣ, зинда бошӣ, худованд нигаҳбон бошад. Лайка бигир. раҳмат барои лайкотон. бо камкам наворот поделиться кунед, зур мешавад дар имотоем. ҳоҷӣ, ман официальни айҷонмоҳо боло боша барои квотақа спорум. ҳоҷӣ, ман официальни чанд моҳ боло боша? 6 моҳ боло. ман насоти шавқа аниқша намедонам бародарҷон. лучше ягон посредника пурсед. Ака ЗАГС дорум, ман просто пропискам якҷо не метавонам спорум виде. Пропискам якҷоя не. ЗАГС дорӣ, ҳардутон якҷо прописка надорӣ, метавонӣ ё спорида ё не? боз ям бародарам мегӯем, ҷавоб метиҳад. Ака, ман ЗАГС дорум, пропискашон якҷо неста, метавонам ё спорида ё не? Салом алейкум. Ман бо акам РВП споридам. Акам карантин ба мон Тоҷикистонда. Ба метавонам ман бе акам РВП да. Гекам бахшиш крутой настар навис. Камтарак нафаҳмидам гапта. Фақат ЗАГС дошта боша, 3 сол шида боша, ё ин ки носитель русский язык, ё ин ки перенаселение. Бародарҷон, барои осон гирифтани гражданства бо диққат гӯш кунед. Фақат ЗАГС дошта боша, ки ЗАГСш 3 сол шида боша, основание мешавад, ё ин ки носитель русский язык, и одамое ки забони русиро бурро гап мезананд, забони русиро медонанд, дар Россия чанд сол гаштагианд. ё ин ки перенаселение қати ай Тоҷикистон омада бошанд. Падарам гражданине, чӣ рӯй кунам ман бирам Россия пешаш? падараш гражданине, ҳамин бародар чӣ рӯй кунад ки пешаш бирава ай Тоҷикистон? ҳоҷӣ чӣ ба менависам роҳи осонша? гуфтен ҳоҷӣ, илтимос. Ина нави гуфтамат ку роҳи осонша. Муслим теҷе. ҳоҷӣ, лайка ба каҷбел задам ба хотири худат. раҳмат, шери нар, зинда бош. Касе ки моро дастгирӣ мекунад, худованд нигаҳбонтон бошад. мо ҳам иншоалло хабарҳои нав ба нав хуб шумода мерасонем. Ассалому алейкум. Дар Тоҷикистон ҳаст ЗАГС дорум? Екатеринбург мешавад? ҳозир ман дар ҳамин эфир гуфтам ки занг назане ки намебардорам. Тоҷикистон ҳаст ЗАГС дорум? Екатеринбург мешарафта? Ассалому алейкум. Дар Тоҷикистон
ҳастам. ЗАГС дорам. Екатеринбург меша Екатеринбург ЗАГС русӣ боша омада метонӣ. Сабр иншоллоҳ хуш омадӣ. Ака ман справкаи духтур дорам. Метавонам ба Россия равам. Ака пешакӣ раҳмат. намебардорам то хои чӣ занг мезанӣ. бародаро кадоми справка дора фуромӯш накунад ки беташвиш меояд. Фақат справкат оригинал боша. ҳоҷӣ тобистон ба ҳаҷ мерам. Автобус ҳаст иншоллоҳ насиб. Автобусҳои осмоние фақат тамом. автобуси заминакишо нашнидем. ҳоҷӣ ман зангирам чӣ хел биёвам икора кардан дар корай. умедҷон номерои телефонта бинавис. падараш гражданинай копияи паспортша бигир билетша бигира бипара биррава. касе ки падараш хеши табораш мақсад ягон одами наздикаш вай дошта боша гражданин Россия боша копия паспортша партия ки фамилиётон мисол як боша бо дар аму чи навистагия метриска навистагия ки номи падар копияша роӣ кина Тоҷикистон распечатка ки билет бихар мега пара бирава. пага занг мезанам як комната сдават мекунам ҳоҷи занако сдават мекунам ҳоҷи дигар хонада занако зиндагӣ мекуна. занак боша нас гап нест давид теҷе навис. крутой марҳамат. ина номерош. ҳоҷи писарам метрикаш русский син солаш расида иншоллоҳ паспорти русӣ гирифта метавонад. албатта. ЗАГС доранд пропискашон якҷо нест метавонанд РВП супоранд. касе ки ЗАГС дорад пропискашон якҷоя нест метавонад РВП супоранд. бахусус серокопия паспортша гир рав ба уральский авиакасса шуморо билет медиҳанд. баха серокопияша биги бира мега туда билет метиҳанд. ака барои гирифтани вид на жительство лозим аст ки кори официально кор кунам. кор сабаб вай намешава асос намешава гуфтам ку основание намешава кор. фақат ЗАГС ё перенаселение ё носитель русский язык. салом ака ман дар Россия ЗАГС дорам занам бачам гирифта метавонам ба пешум гирифтан метавонам ба пешум. зану бачам гирифтан метавонам ба пешум. иша нафаҳмидам. пеш довардан метавонӣ ё ки ягон документ гирифта метавонад. салом алейкум. савол через квота 3 сола дорам Россия рафта метавонам. 3 сола қад наметавонӣ. салом бародар мо паспорт дорам миграсионка надорам. патин кунам чикор кунам як маслиҳат метиҳем. инора ки бародарҷон ё МФМС мерай МФЦ мерай ҳамин савола прямо мети мегана чикор ка сразу отпечатка подпечатка меспори баъд устунша туғри мекунам. салом ака писари ман дар Москва таваллуд шудааст. айни ҳол 7 моҳа мебошад. ман метавонам ба паспорти загран гирам буравам ба Тоҷикистон. шумо кӯдактона бурданем барои кӯдактон паспорт мегирем. саволтона пурратар бахшиш нависен. ака перенаселение ба спорим ман РВП ба ман метавонам бе акам гирифтам. айхта худат метавонӣ супорда гирифта метавонӣ. ҳоҷи бобо ҳаҷ кушода шуд иншоллоҳ кушода шуд. салом ман кӯдакам гражданин дора ман наметавонам рафта омада. рафти ака рафта омаданша мерай баъд аюса аниқ меша. бародарони азиз падару модарони азиз бисёр саволое ки юридические ма шумода ҷавоб дода наметавонам. ё ФМС равен ё аэропорт равен ё МФЦ равен ё юриста пурсен. саволое ки шумо додестен ин саволотоно ман ҷавоб дода наметавонам бисёрша. салом алейкум брат чӣ хел кунем паспорт и красный гирем. носитель русский язык мегирӣ мера экзамен меспорӣ. носитель русский язык ответиш метавон мера меспорӣ экзаменот мегиранд гражданство споридан мегирӣ. ман гражданин акай ман омада метавонам фарзанд метрискаш русӣ боша подтверждение печат гражданство надошта боша наметавонад паспорта супорида. метрискаи русӣ бисёр кӯдако доранд амуҷа таваллуд шуда не ки гражданство надоранд паспорт гирифта наметавонанд. салом алейкум. ва алейкум ассалом. ака
کی جواب میتیا رحمت کالون اکا عبود عبد اکا رحمت سلامت باشین. این همینجا یک برادر هست کم کم سوالایی که در حیات گذراندگی هست در امی روسیه چند ساله گودکوش هم کردگی همون برادر جواب میده. من میخونم همینجا سوالاتون دادم میگیرین. جیان تنجی دیگه میشه رحمت حاجی من وید دارم با کوتا گرفتم نمیتونم شهروندی روسیه را بگیرم. شهروندی روسیه را بگیر میتونی تو با پاسپورت تاجیکی هم با اختیار میتونی بگیری. من گراجدانی روسیه میتونم آورده. بله میتونی برادر جون. تو گراجدانی باشی زاکس داشته باشی گوداکوت آورده میتونی. سلام علیکم حاجی زنی ما اوتاش گراجدانی چی کاغذ در کره پاسپورت اوتاش در کره تمام. حاجی من میتونم قطعی همون آدم جواب داده است علاقه کنم نه قطعی برادر علاقه کنم نمیتونی برادر فقط باید در افیر گپ میزنه. Здравствуйте. Салом ака, бачам гражданин не. Дарм омада метона Россия. Салом ака, бачам гражданин. Падар ту ба бачат ҳеҷ дахолате надора ба фикрам. Фақат бояд ҳамун бачаам падар боша. Худ дошта бошӣ метона падарат омада. Салом бародар Айтоҷистон ба РВП 3 сола қатъи омада метонем Айтоҷистон. Не 3 сола наметонем. Агар РВП дошта бошӣ барои вид супоридан ёе ки ҷои кор ай 6 моҳ зиёд боша ёе ки справкаи банк дар шот 150 000 боша мешавад супорида. бародарои саволро бо диққат гӯш кунед. як бор дига мехонам. агар РВП дошта бошӣ барои вид супоридан ё ки ҷои кор ай 6 моҳ зиёд ёе ки дар банк 150 000 дошта бошӣ супорида мешуда. Салом алейкум ака, ман РВП дорам. Худам дар Тоҷикистон ҳозир 6 моҳ шуд. РВП анилирӯд намешава ай 6 моҳ бигзара. иша фақат ФМС инфитсия метавонад. бародарони азиз бахшиши зиёд аз ҳамаи шумо. ман шуморо бо мегӯям ки саволҳое ки юридические ман ҳақ надорам ба ӯ саволҳо ҷавоб диҳам. ана саволе ки имрӯзе ки РВП дошта бошед дар Тоҷикистон бошед то 15 июна месӯза. касе ки РВП доштаед то 15 июна месӯза. ака занам омада метонам ман вид дорам. анаира оз мепурсем бародар ҳаме вид дора метона Тоҷикистон занаш биёя. ака занам омада метона қад зан ЗАГС дора қатӣ. салом ака ба Екатеринбург омада мешавад самолет бе основания омада намешавад. намесӯзад. РВП дошта бошед дар Тоҷикистон бошед то 15 июна намесӯзад. не намесӯзад. ҳеҷ кана намена дурӯғай ҳоҷӣ ҳамаш ҳеҷ кор намена ҳеҷ кор намена гуфтеса ку намесӯза. РВП не ҳоҷӣ намеша. РВП не ҳоҷӣ намеша. ҳа ЗАГС дорам акаҷон. саломат бош ака. ЗАГС дошта бошӣ беташвишай. не ки РВП не ҳоҷӣ намеша. инаи бародарам гуфтеса ки РВП намешава. бобои ҳоҷӣ акаи ман гражданин Россия. ман медонам омада ба Россия. бародарони азиз медонам ки баъзе шумо бо аям посредникодам аз ҳамон одамое ки да чӣ кор мекунанд ана да ФМС кор мекунанд шумо донотарем барое ки ҳамин корҳоро шумо кардагин. ба ҳамин саволҳо агар имконият боша илтимос ҷавоб диҳед. ҳазор раҳмат ака. саломат бошед. ман РВП дорам ЗАГС қатъи Россия омадам. ман РВП дорам. охи РВП дорӣ вид на жительство РВП дорӣ. РВП асос намешавад. ЗАГС асос шуда барои қахеста омадагӣ. ягон роҳ нестай омадан тарафҳои Екатеринбург хат бо граница ёе ки самолет. намедонам рости гап. ҳамин кадоми 5 сола дора кадоми ЗАГС дора омадаистам беташвиш. баъди эфир иншоалло кӯшиш мекунем ки як навора ба пага тайёр кунем монем ки ҳамаи ҳамин мақсад шумо бафаҳмем ки чӣ асос шуда метавонад ва кӣ омада метавонад. ва алайкум ассалом. барои ҳамин бародарон ин навора паҳн кунед. хай камеам боша ба фикрам ин хабари мо барои шумо фоида овардааст фоида меёрад.
рости гап ман дар эфир бисёрам шида наметунам. Дӯстони азиз, худо нигаҳбонтон боша. барои дастгиритон барои кӯтон азиз фаромӯш накунед ки наворо бояд ба дигарҳо фиристонед то ки онҳо ҳам бохабар шаванд. ман иншолло наворо тайёр мекунам мепартом бародарем ки ай тоҷикистон ба ЗАГС омадай 3 солааш кор намеяд 3 соларо ягон кас намепурса 3 солааш ЗАГС ҳамин духтарак чикор кард агар занаш раҳмат занаш ҳамин паспорт ҷои ЗАГС ҷои сурат пропискаша ҳама шароити ай тоҷикистон вай копияка рафта билета нишон дай билет гирифтай аэропорта нишон додай аэропорт занг задаям да ҳамин занаш занг задан ки ҳамин шӯи та ҳастай участкои да писна ки ҳам хеле ҷои пропискаш ҳастай ҳам хеле ҷо да онтари одам зиндагӣ мекунад бо проверкаш кам як бародари дигар вай омадай балинса омаданим дай да аэропорт ҳамон балинсае ки тоҷикистон ё ки россия алоқа мекунанд занг мезананд аниқ мекунанд ки ҳамин одам мақсад духтур омадааста дар духтур мисол қайд ҳаста ҳамин основания мешава ва ё мегӯянд ки мақсад ҳо мо ҳамин хеле одам ажда дорем интизорем балинса биёяд. худо нигаҳбонтон бошад. то бози дӯстони азиз хеле мо ҳам хурсанд ҳастам ки шумо имрӯз бо мо ҳастем. худо нигаҳбонтон бошад. салому алайкум ба ҳамаи шумо.